Ассалому алайкум, мардуми Ютуб, тамошобинои канали Савдо ТВ. Дӯстои азиз, нигоҳ кунед, мо дар фабрика Ленинград қарор дорем. На чорраҳа дар дӯстон қарор дорем. Ин тараф, ай тарафи 46, мақсад ки омадем, 41 месайдем. Дӯстои азиз, ин тараф истифо дальше мерава, тарафи Сафина мерава. Хоб, тарафи Хуросон ҳамс, хулоса раҳайда. Инҷа домо, ина домои лаби роҳи калон. Ана дар инҷа конечкаи маршруткаи 41-ай. Ҳами як зайлима шумо да фаҳмонам, ки адрес фаҳмо шавава. Мақсад фаҳмем, ки хона дар куҷо будая, кадом ҳолатда қарор доштая. Иншоалло, ки ман навора хушрука то ҳадди имкон шумода пешниҳод мекунам. Бачаҳо азиз, ҳамин чорроҳа ки шава, баъд ҳамин тараф мешава. Омадем анами тараф, оз мо як где-то тақрибан 2 километр мерем, 1,8, мақсад 1,5-2 километр. Хулоса, мерем анами тараф, дӯсти азиз, ҳамуз. Хулоса, мерем, бо дальше айс наворто мекунем. Лайкҳоро монен, дӯстон, ҷонтон агар дар канал подписаться кунен. Ҳамин, иншоалло, ки чанд хари дастгирӣ шава, худо хоҳад, бо дальше навор мешава. Ҳамин шумо ки тамошо мекунен Савдо ТВ, айким ки ҷо омадан хоҳи, хонаҳоро навор мекунад, дӯстон. Хулосаи гап, ус мерем, навора бо диққат тамошо кунем. Бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский область кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати акай Нозим, чорта ватсап рӯи экрани шумо, ҳозир муроҷиат кунед. Аз номи канали Савдо ТВ, агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян, бортона қабул мекунанд, прямо Тоҷикистон байни 10-15 рӯз як бор, иншоалло, ки дӯстон, ба Тоҷикистон фура дулан меравад. Дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликул, Шаҳритуз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе, Кӯлоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. Дӯстон, марҳамат, ба дили пир ҳамин Савдо ТВ-да бовар карден, акаи Нозимда ба дили пир бовар кунед. Бача азиз, боротон роҳӣ кунед ай Тоҷикистон, иншоалло, ки қабул мекунад, дӯстои азиз. Ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар Ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал кушодаги, бача азиз, ссылкаш дар ҳами таги комментара. Ана ҳами телеграм канал, телеграм канали Савдо ТВ. Дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш рафтаи. Ссылкаш дар комментара, даромада тамошо. Бародарои азиз, нигоҳ кунед, ман айкиҷози видео кардам. Ин ҳамин дома дидеса, дӯстон, ҳамин дома, ана ҳамин дом исо омадем инҷа, дӯстон. Ҷамоати шаҳраки Турсунзода, ҷамоати шаҳраки Турсунзода ин анҷа ҳаста. Нигоҳ кунед, ин ҳамин хонаро бинед. Яъне ки деҳаи Ҷалолиддини Румӣ, дӯстон азиз, пештара Қизилдоз будастай, ҳозира Ҷалолиддини Румӣ. Иҷа ресторан ай, дӯстон, ин тараф мактаб, масҷид. Хонаи мо дар ин тараф ай, дӯстон азиз. Айс бо навор мекунем, иншоалло, айтаги ҳамин хона бо видео мекунам, дальше нишонтон метам, бача азиз, иншоалло. Рафтем, бародари азиз, аз пеши ресторан нишон додам ку, дӯстон. Ина ис омадем мо, ина маҳалла, иҷа трансформатор. Ина, дӯстон, масҷид, масҷиди панҷвақта ба номи Ҷалолиддини Румӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи яне ки Румӣ. Дӯстон азиз, ана бо иси мерем мо. Инами хеле ки омадем, нигоҳ кунем да, иси мерем бо аюҷа, бо видеотон мекунам. Чӣ хеле ки мақсад дидестем, ман фаҳмондестам, ай ки ҷо омадем, ба ки ҷо омадем, ҳамаша нишонтон дорестем. Дӯстон азиз, ус мерем, бо тамошо кунем. Ассалому алайкум, дӯстон, як бори дига наконец ҳавлӣ омадем. Дӯстои азиз, ӯ тараф кунем, бародарон, нигоҳ кунем да. Ҳей, нами ахири кӯчада, дар ахири кӯча трансформаторе буд ку, пешта масҷид буд. Ин ҳамиҷа гаштем, омадем. Ин ҳамиҷа, дӯстон, хонаи фурӯшии мо мешавад. Ина, дӯсти азиз, ин ҳами хонаи фурӯшӣ гарансаҷай, ин ҳами хеле хоб раҳо шебем пуш абу дальше мерава кӯча. Инаиҷа Хеле латок кардаган, мақсад барои рафтани об. Ина дарвоза дӯстон. Бисмиллаҳи раҳмани раҳим. Дар умум дӯстон 9 сотиқ заминай. 9 сотиқ замин дора. 4 хона иҷай, 2 хона да иҷай. Подвали фасонам дора дӯстон. Гирдована полностью забор дӯстон. Ҳама маҳкам кардагай. Бардоро, ҳами хона хай хонара пештар сохтаган. Хонаи мисол навсохтумон нестай. Хонаҳои старе бигем хато намекунем дӯстон. Ҳаминҷа мегӯянд ки як сотиқша чанд қариб фурӯхтесанака? Як сотиқи замина $15,000 савдо кестай мегӯянд мардум. Як сотиқ замина дӯстон. Инҷа дар умум 9 сотиқ заминай. Як варианти хубам дорад дӯстон. Ина дӯстон нигоҳ кунед. Ин ҳаминҷа половина ҳам савдо мешавад. Мақсад 4.5 сотиқ ҳам метавонанд ки бифурӯшанд. Як касе ки мисол зуртон мерасад, понни бихарем бародар азиз. Ман навора ай мақсад хушрука шумо давози нишон метавон. Инҷа подвал нигоҳ кунед ака. Дар инҷа подвал дорам. Ина дӯстон. Аки ам як как хона боре бигем хато намекунем. Сал қинак будасе бачо. Мақсад иҷа дар корае ки камтар аз худ кунида. Иҷа ду хона дӯстон. Ина бародаро ишам подвал ҳисоб кунед хай. Якта, дута подвал. Ина дӯстон. Боло да бо чӣ мешавад? Шахати? Ина дӯстон азиз. Марҳамат бародаро азиз. Як хона, ду хона дӯстон. Тагиш бо подвал. Марҳамат. Хоб дӯстон азиз, иҷа нигоҳ кунед чие бо. Иҷа навес. Навес, хоб чакдон, дег. Хулоса нам хеле ҳолат. Ин тараф гирдона пони маҳкам. Дар уҷа ка чӣ дорем? Ҳи ю тарафда. Оғирая болош каххоная. Хоб кухни банияш ки шуда? Ҳамуҷа дорем на хулоса ҳамаш. Усра нишон тем. Ай дарахтҳои мевадиҳанда дӯстон ина. Ин ҳамин ҳолат. Ина мисли меам охирда ҳоҷатхона, баня, хай оғирхона, баъдан болош каххона. Ин ҳамин ҳолат дӯстон. Иҷада бо як раҳи дига. Мақсад касе ки половинаша мисол мегира, ин ҳаминта раҳ мекунанд, метавонанд дӯстон азиз. Хай бо усша маслиҳат мекунед худтон. Инҷа бо дора подвал. Ина дӯстон, якта, дута, сета, чорта. И ҳамааш бародаро азиз, мақсад подвал кардаги. Ҳама бо дальше бо хонаҳоро нишон метем, навора ҷамъбаст мекунем дӯстон. Хоб дӯстои азиз нигоҳ кунед ака. Инҷа ки омадем, як хона мешавад, ду хона мешавад, се хона мешавад. Ина хонаи якам дӯстон. Якам хона. Ана дар инҷа боша агар дуюм хона. Ина дӯстон. Хонаи дуюм. Иша дӯстон кӯдако ховай хай мақсад нороҳат намекунам, хеле ремонт кардагида хонаам. Ҳамин хонаи сеюм хеле бародар азиз. Тагошон полни пол. Ишам подвал дора, ишам подвал дора. Инашам подвал, инашам подвал. Хеле ки нишон тон дод бача азиз. Бародаро хонаро диден, дар инҷа бо як тага меҳмонхона дора, нигоҳ кунед. Лестница. Ина дӯстон меҳмонхона. Дорои дута тиреза. Ина люстр. Ина дар дӯстон. Дарвоза, ина ҳавлӣ. Бардори азиза, хулосаи гап ки ина омадем, нишонтон додум, чизе буд, ҳамаша фаҳмондум. Айлави ҳамун раҳи калонам фаҳмондум, як ба як, мақсад, қисм ба қисм фаҳмондум, раста ба раста омадем. Дӯстони азиз, нархи хонаро мега, ки бо маслиҳат монем, чунки хай хонаам охи, дӯстон, хонаи пешсохта шуда, як ягора нарх монда наметонем. Бародари азиз, масъалаи об, масъалаи свет, масҷид диден, ресторанро диден, лаби раи калона диден. Хоб, лотоки об ҳастай, трансформатор доранд, ҳавлии калон. Дӯстон, 1 сотих замина 15 000 доллар мардум мега савдо кадестай. 9 сотихай касе метавона полностью бигира, касе метавона половинаша бихара. Бародари азиз, исаш кори шумо. Рақамҳои соҳибхона менависем дар рӯи экрани шумо, мемонам, занг бизанен, омада бинен. Дӯстон, ҳами хонара бинен, шумо бинен аввал, ҳами кадом ҳолат қарор дора, баъд я фикр кунед. Дӯстон азиз, зинда бошен, раҳмат, ки моро тамошо мекунед. Шуморо чӣ мегӯм, ҷонтон агар якта лайк монед, дар канал обуна шен. Пока ҳамин ҷо даем, хонаҳо боша, омада видео мекунем, пешниҳоди мардум мекунем. Аз мо навор кардан, аз шумо интихоб карда, харидорӣ кардан. Дӯстон, зинда бошем. Бачаҳо, раҳмат, ки моро шумо тамошо мекунед.